Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворум ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозим хубем. Пеш аз влога сар кардан ба шумо нами як канали беҳтарини пухтупаза ки ном дорад Яи кухни Ятиҷе пешкаш мекунам. Хеле пухтупазҳои болаззат дорад, шириниҳо, хӯришҳо ва ҳар гуна печениҳо. метавонед даромада аз ин ҷо ёд гиред, аз ин хонуми зебо гӯем даромада метавонед ҳама гуна Яи кухни Ятиҷе аз номи канали мо даромада салом гӯед ва силкаша дар якум комментария закрепид мекунам. Дӯстони азиз, ай ҳамат илтимос даромада обуна шавед, лайк монед, влоги хумона боша сар мекунем. ҳаматон ба хайру ба шодӣ бошад дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозим хубем ва дар инҷа боша бо шумо тайёр мекунем авашнои рагу. мо ай қишлоқ омадем дӯстони азиз. хай ҳозирам сози соз шудагӣ нестем. аз ҳамат миннатдорам барои комментариҳои бениҳоят хубе ки дар комментария навистед. аз ҳамат беандоза миннатдорам ва кадом канале ки мо реклама мекунем илтимос даромада подписатсия кунед, лайк монед, аз номи канали мо салом расонед. дар аввал мо чӣ кор мекунем? Гӯшта реза мекунем. Ба гӯшти гоҳам меша, ба гӯшти мирғам, ба гӯшти мурғ ба фикри мо бамаззатар меояд. Чанд боро мо кардагием. барои ин хӯрок ба мо лозимай картошка, пиёз, сабзӣ, помидор. худам бигадира ман намегӯм. баъд инаи бақлаҷонай, баъд бо ҳастай кабачки. дута кабачки гирифтагим, дута бақлаҷон ҳардушам пуст кардагим. баъд чеснок якта майда гирифтагим, полни гашничу укроп. барои амир авашнои рагу мегӯям. сар мекунем, шурӯъ мекунем. ака гӯшта реза мекунам. курчунаома гирифтам. хай дӯстони азиз, хай шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, камтарак оғозим гирифтага, бо камтарак фух мекунам. уш тахминан натиҳад, барои ки хай гриппу мохибо мехоҳам барои шумо видео кунам. гӯшта реза карда мондем. баъд дига маҳсулотро боша ба инаи шакл реза мекунем. шакли кубики инем қай оз нишон метавонем гирифта. инем хеле кубик. ҳамаша ҳам хеле реза мекунем маҳсулотро. бақлаҷона, кабачкира, картошкара. дӯстони азиз, нами хеле маҳсулотро ҳамаша реза кардам. ба дили худам ячена хай реза кардам. не картошка, сабзӣ, наиҷа чеснока майда-майдатар кардам. помидор якта айнаи нағз медидаги шумо. баъд пиёзам калонтар реза кардан дар кор барои об кушоданаш. инаи боша бақлаҷон, и боша кабачки. гӯшта хаям хеле бифора намак мекунӣ, нафора дам дурунуш. баъд вақти жарид карданда баъд намак мекунӣ. баъд ба мо лозимай равған, намак ва переправаҳо ягон хел кадом меша дилтон мекаша. намехелак шурӯъ мекунем ба пухтан. дӯстони азиз, дар инҷа боша давомша пухтанша шаварм мекунам. хеле якум пиёза дох камтарак бирён мекунам. баъд гӯшта меандоза. бояд хеле гӯшта будозим. гӯшти мурғ ки ҳастай дар ов меша. барои ҳамин якум пиёза дохтем. дӯстони азиз, ҳама хеле пиёза сахт бирён намекунем. баъд гӯшта дохтай камтарак бо иро бирён мекунем. аммо ҳамаша камтараки бирён мекунем. хеле сахти баъд бирён намекунем. салому алайкум дӯстони азиз. як бор дига салом. ёро ҳамаша ҳамин хел мепартоӣ. вообще таф метеда и курини чира.
Ҳамин алхот фақат таф метаи, берон наметунам. Авашнои рагу, ҳамин хел мешуда. Ина ялав амаша духтасай кам. Ами поён шаму гӯшта қад пиёз ҳафтуда. Дига шам там духтасай. Ранги чӣ борина? Ранги дамлама. Дамлама. Я ҳамин падоб дамламаи пост авашнои рагу. Капустна дорад. Чеснокшо фақат охирда мендозӣ ки ҳамин қариб пухтануш хеле маззи чеснок бикунад кам-кам. Иқа намак мекунем. Приправа, намак, помак ҳамаша мендозем. Даҳаншо пушонда мемонем. Аловшо иқа пастар мекунем. То уш койданша. Барои тагуш нашаста. Инам хеле мондай дар қуввати паст. Даҳанша пушонда мондиям. Мерезем. Айсар. Айсар. Як стакан ова мерезем. Дар чӣ паст мемонем? Алови паст да места и хай авашнои рагуро кофта наместа. Ов мебароро худаш ҷӯшида места. Дӯстони азиз, наме хел обро вардаи ҳами қариби охирон ҳам намакча тоғра мекунем, ҳами зелена қити чеснок меандозем. Бадиёро дохтан чанд қай дига баст? Я 15-20 минут. Бадиёро дохтан 15-20 минути дига меиставад. Хӯроки мо тайёр мешавад. дӯстони азиз, намехел хӯроки мо пухтай тайёр шудай. Сочини ба мазза. ҳозир дар лаган мекашам, бо нишон медиҳам. ина мехелхай ина камтарак тагиш сурх шудага. Ина мехелхай хӯроки мо тайёр шуд. Хӯроки шом хеле болаззат, сер витамин. Касе ки тайёр кардаги нест, ҳатман тайёр кунад. Дар ҳаминҷа боша влога ба поён мерасонем. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад. хайр дӯстони азиз.